материала ҳозир ҳама кофтаистай нигоҳ кунед комбахти металлик духтаро 750 сомон ай лекин марамат скидка кати 599 сомон барои шумо нигоҳ кунед цветои фасони воимаи хушрӯ ира бинен ишаишта фасонай ишаишта фасонай ира бинен аз наздики духтаро ба дараҷаша расветкошам аҷоиботай ман бои материали дубайский бои меприсден ина марамат рақамо ҳастай дар рӯи экран бигирен заказ кунен 599 сомон 700 чансма металлики фасон 599 сомон ҳозир маникен дабо нишонтон метим боварӣ дорум маъқултон мешава шифон комбахти оригинали фасони хушрӯ металликаш ҳечи намешава духтаракон ина ҳозир чӣ хеле ҳама металли гирифтаистай мана варианти хушрӯ барои гуларусако барои шумо ина духтаракон нигоҳ кунед сангчош ҳамаш сваровскияй вақте медузонен бои аҷоибот мебиёя киртада мана вайшам астай диден тёмный цветчам хушрӯвай ишаишта фасонай мақсад ишаишта фасон светли тёмный мақсад кадом намудуш дар кор рай фақат интихоб кунен ҷохшта бурда хонатонда мерасонанд бори дубай духтаро нигоҳ кунен паплинакои оригинал 550 кам нестай бовар кунен 550 кам нестай барои шумо духтарако 450 сомон ина марҳамат нархи офтобиш 450 сомон интихоб кунен иҷада дыглаю чанда ваяй расветка мана марама ды нусхаяю чанда светкаву чанд модел хулоса нигоҳ кунен чихи фасончаяй паплинаки оригинали дубай вишивкадор духтаро медонам ки арусако духтарако бисёр айё мепирсен мана марамад интихоб кунен дар равакак шумода бурда расонанд 450 сомон бобурен ҳама ҷора бинен муқоиса кунен нархора дар ҳақиқат ҳам нархи арзон мондаган ина интихоб кунен дар равакак бурда шумода расонанд ана ира бинен духтаро ини гилшам бинен чихи хушрӯй айнам чанда расветкая и бо дохилиш да металлик дора ҳам вишивка дора ҳам паплин худаш металлик дора да мана марамат ира бинен хӯй кирта мекунен ку ва воймай бад бо меброя духтарако марамат успет кунен ки тамом нашава и цветоша бинен ҳам тёмнитар ҳам светлитар мақсад кадомеш дар корайтона яркишай светлишай фақат интихоб кунен ира бинен аҷоибот хушрӯ дигароша боша бо метавонед бинависен расмоша партоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен давен ки хеле нарх дига ягон ҷода нестай нигоҳ кунен шифон хамелён омадай охи ба дараҷаша хушрӯвай духтаро сангои ира бинен и фасони ира бинен воимаи бои ҳамира то 600 ам мефурӯшанд то 700 ам мефурӯшанд лекин скидка барои шумо 299 сомон цветоша мебинен аҷоиботай охи расветкош ина я расветка ду расветка ина бо нигоҳ куненда духтарако инаиш сеюм расветкаш диден чихи хушрӯвай ира бинен охи аҷоибае сангоша бинен фасониша бинен анаи боша нигоҳ кунен сеюм расветка миллион шифон ай духтаро хеле нежный хушрӯвай бадана намехӯрада баъзеҳо чӣ хеле мегӯянд ки бадана вай мешава не и хушрӯвакай ина марамад расветкои фасони бои намудакош хушрӯ арусако бигиранд ку бурд мекунанд ира бинен 299 сомон да бори бои ки шумо наметия албатта ки сайти бозортиҷӣ рақамашон ҳастай дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен ивай ира бинен и бархата бинен чихи хушрӯвай духтаро кори дастӣ рафтага нигоҳ кунен бархча бинен блескша бинен чихи хушрӯвай аҷоибот падбаланди фасон барои шумо акция шида 280 сомони расветкора дестен ишаишта хушрӯвай 280 сомон цветои беҳтарин ира бинен кирта мекунен ку аҷоибот бо меброя 4-5 та расветкаи воимаи фасон дора скидка кати мана ина бинен чихи хушрӯвай расветкаш ира бинен ишаишта хушрӯвай скидка кати 280 сомон и бори 400 чансмаяй ҳозир акция рафтаистай 280 сомон як либосаш 280 сомон холои туйдор духтаракои хушрӯ ина марҳамат фақат интихоб кунен диден сафедчам астай ина хеле вишивкои зарчам астай покиза ҳамаш кори дастиянд духтаро бигирен раҳмат мегӯем